салом тамошобинони арҷманд, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ ва ман Хиромон Бақозода. Имрӯз 1 июни соли 2022 аст. дар барномаи имрӯз дар бораи ҳукми зиндони 5 шаҳрванди Тоҷикистон дар Олмон ки дар узвияти Доиш айбдор шуданд, назари ҳомии ҳуқуқ ба Аблава дар даъвати баҳорӣ, барномаҳои бахшида ба рӯзи кӯдакон ва дигар мавзӯъҳо суҳбат мекунем. 1 июн дар Тоҷикистон рӯзи кӯдакон ҷашн гирифта мешавад. Ба ин муносибат дар бисёр муассисаҳои фарҳангию фароғатии кишвар, аз ҷумла боғи кӯдакони Душанбе, осорхонаи миллӣ ва дигар маконҳо барномаҳои идонаи мисли бозиҳои варзишӣ, озмуни расмкашӣ, консерти кӯдакон ва намоишгоҳҳо барпо мешавад. Инчунин имрӯз рӯзи аввали таътили тобистона дар мактабҳои кишвар аст. Тоҷикистон як кишвари ҷамъияташ ҷавон ба ҳисоб меравад ва 40% аҳолиаш то 18 сола мебошанд. мушкилоти дастрасии ройгон ба таҳсил ва таъминоти иҷтимоиву хӯроки дуруст аз масоили ҷиддии бархе хонаводаҳо дар Тоҷикистон ба шумор мераванд. кишварҳои коммунистӣ дар соли 1959 баъди тасвиби эъломияи ҳуқуқи кӯдак дар маҷмаи кулли Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Женева 1 июнро ҳамчун рӯзи кӯдак ҷашн мегиранд. додгоҳе дар Олмон рӯзи 31 май ҳукм кард ки 5 шаҳрванди Тоҷикистон барои узвият дар гурӯҳи мамнӯи давлати исломӣ ва тарҳрезии ҳамлаи террористӣ дар хоки Олмон ба зиндон маҳкум мешавад. дар парвандае ки наздики 3 сол мавриди таҳқиқи муфаттишони олмонӣ буд, ахиран дар додгоҳи шаҳри Дюссельдорф нуқта гузоштанд. додгоҳ гуфт ки ин 5 ҷавони тоҷик ба муҳлатҳои аз 3 солу 8 моҳ то 9.5 соли зиндон маҳкум мешаванд. додгоҳ гуфт тафтишот собит кардааст ки ин гурӯҳ бо масъулони ҳамлаи террористии соли 2017 дар Стокҳолм ва куштори 4 нафар дар шаҳри Вена ноябри соли 2020 дар иртибот буд. шаҳрванди Тоҷикистон бо номи Суннатуллои 26 сола барои таҳияи нақшаи қатли як марди мунаққиди дини ислом дар ғарби Олмон ба 9.5 соли зиндон маҳкум шуд. ин нақшаро ходимони ҳифзи қонун пешгирӣ карда тавонистанд. Фарҳодшоҳи 33 сола барои куштори фармоишӣ дар Албания ба 8.5 соли зиндон маҳкум шуд. додгоҳ гуфт ки куштор бо сабаби ин ки ҳамлагарони эҳтимолӣ шахсияти мавриди ҳадафро нашинохтанд иҷро нашуд. се марди дигар Муҳаммадалии 34, Азизҷони 29 ва Комрони 25 сола барои ширкат дар созмони ҷиноӣ маҳкум шуданд. додгоҳ гуфт ки ин нафарон дар сар андешаҳои ифротӣ ва ният доштанд аз номи гурӯҳи давлати исломӣ ҳамла анҷом диҳанд. ҳамаи онҳо дар Олмон ба ҳайси паноҳҷӯ зиндагӣ мекарданд. додгоҳ гуфт ки ҳамаи нафарон аз соли 2019 бо як узви муҳими гурӯҳи давлати исломӣ дар Афғонистон дар тамос буданд ва ин шахс онҳоро бо ақидаҳои ифротӣ таъмин мекард. феълан назари маҳкумшудаҳо маълум нест ва ба қавли расонаҳои олмонӣ маҳкумшудаҳо ё айбдоршудаҳо ва ҳамдодистони федералии Олмон ҳақ доранд аз болои ин ҳукм ба зинаи болоӣ шикоят кунанд. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден розӣ шуд ки ба Украина пойгоҳи пешрафтаи мушакӣ пешкаш кунад ки тавони расидан ба ҳадафе дар фосилаи 80 километрро дорад. Байден рӯзи 31 май дар матлабе дар нашрияи Нью Йорк Таймс навишт: системаҳои мушакӣ ва силоҳҳо барои исобат ба ҳадафҳои калидӣ дар майдони ҷанги Украина мусоидат мекунанд. Байден гуфт ҳуҷуми Русия ба Украина аз роҳи дипломатия ҳалли худро меёбад, вале Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бояд силоҳҳои муҳимро ба Украина таъмин кунад то ки мавқеи Украина дар музокирот дар баландтарин сатҳ қарор бигирад. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико розӣ шуд ки Украинаро бо системаҳои мушакӣ ҳимерс таъмин кунад ки бо сифатҳои пешрафтаву замонавӣ фарқ мекунанд. айни замон Украина аз пеш уҳдадор шудааст ки ин мушакҳоро барои ба дохили хоки Русия партоб кардан истифода нахоҳад кард. системаҳои ҳимерс бахше аз бастаи $700 миллион силоҳҳо мебошад ки тоза ба Украина пешкаш шудааст. як ҳомии ҳуқуқ дар Тоҷикистон мегӯяд ки баҳори имсол ҳолатҳои ихтиёрии хидмат дар артиш аз ҳисоби донишҷӯён бештар ба мушоҳида расидааст. Дилрабо Самадова, раиси созмони озодиҳои шаҳрвандӣ, рӯзи 1 июн ба радиои Озодӣ гуфт ки имсол донишҷӯёни зиёд ариза навишта ба хидмат дар артиш
آمادگی نشان دادند. به گفته‌اش در چند حالت از شهر خوجند به دست این سازمان شکایت ها رسیده است و در آنها دانشجویان گفتند که مجبور شدند عریضه خدمت در ارتش را نویسند و بر عوض به آنها وعده شد که به امتحان سال خونش را ختم میکنند. روز 1 ایون وزارت دفاع تاجیکستان گفت که دعوت بهاری خدمت در ارتش به انجام رسید و نقشه دعوت پررا اجرا شد. دلرباس آمد و گفت هرچند هنوز سازمان آنها آمار دقیق شکایت ها از ابله و یا به طور زورن به ارتش بردن جوانها را حساب نکرده است، ولی به باورش تخمینا 30% مراجعت ها به این سازمان حامی حقوق سربازان و دعوت شونده ها به ویران شدن قانون دعوت به ارتش یا ابله ربط می گیرد. تاجیکستان با روسیه و دیگر کشورهایی که با سبب پاندمی کرونا ویروس 2 سال پیش حرکت قطار راه آهن را قطع کرده بودند مذاکره دارد تا که راهها دوباره باز شوند. در یک پاسخ خطیش به نامه رادیوی آزادی، کامل میرزا علی سردار اداره راه آهن تاجیکستان گفت که جانب تاجیکستان از جمله با کشور روسیه مذاکره میبرد تا که حرکت قطارهای راه آهن میان دو کشور از نو برقرار شوند. او گفته است که قرار را باید ستاد ضد کرونا ویروس روسیه قبول کند. راه آهن وسیله مهمی سفر شهروندان تاجیکستان به روسیه و قزاقستان بود که با نرخ نسبتا ارزانتر از راه هوایی آنها را به مکان مهاجرت کاری میرسانید. و حالا توجه کنید به قرب اسعار خارجی در بانک ملی تاجیکستان برای روز 1 ایون. 1000 روبل روسی نظر به دیروز 2 سامانی ارزانتر شده بر عوض 175 سامانی پیشنهاد می شود. $1 آمریکایی امروز 11 سامانی و 40 درم و 1 یورو 12 سامانی و 21 درم مقرر شده است. تماشابینان عزیز، این بود سرخط چندی از خبرهای مهم این ساعت. بعد 3 ساعت در برنامه اخبار آزادی خبر و گزارش‌های مفصل همکاران ما را تماشا کنید.